дуруд ҳамҷиёрони азиз, имрӯз назди мо муаллим Мусамиров сабур омадан. Бисёр азияти дарди миён мекашиданд, чандин ҷо тобат меравад, хай шифоша наметавад. Шифора худованд метавад, неси агар назди мутахассис бирай, ба сабаб мешавад. Дар пеш ҳар кас рафта тобат гирифтан сабаб мешавад, ин маъно надорад. ҳатман назди мутахассис рафтан дар кора. Тоҷикистона чанд ҷура мегардад, тобат мекунад, шифоша намеёвад. Баъд ҳамин як патсиенти мо ай Бухоро омадаги мода тобат гирифт, дар иҷа шифоша ёфт. Вай зангш мезанад, мега ки дар Тоҷикистон ҳамин Бахтиёр Шоев ҳастай назди ҳавай бирай чӣ корат мекунад ки қазоб кашидасти. Баъд ай Бухоро адресаш метан, баъд мехеза назди мемоя, ина хай ҳолаша бо хушон гап занам. Раҳмат муҳтарам доктор, ба шумо пеш аз сухан гуфтам, ба шумо боз раҳмат мегӯем ки мо ба ҳамин даргоҳи шумо омадаем. Бовар кунед, дар ҳамин як рӯзе ки шуморо дидем, мо уже раҳгардон шудем. Ин дард хеле дарди безеб. Куҷо обращаться накардем, куҷоро нарафтем, кадом духтур надид, ҳеҷ не. Ин яке қапи одама ҳамин чап рубай мекунад, каҷ мекунад. Ала ман аз шинос аз Бухоро телефон кардам ки шумо дар ҳамонҷо зиндагӣ мекунед дар Тоҷикистон, шумо нахон надонед ҳамин хел Шоев Бахтиёр гуфтани вай ҳаст, назди вай баравед, як бор худатонро нишон тед. Ҳамонам ба ҳамин ҷо гашта омадем назди шумо, моро хеле наз чӣ пешвод гирифтанд, дарди моро диданд, дарди моро вай карданд. ҳамон дарде ки ҳозир мана бинед ки ман дар 3 рӯз ина бинед, ман ҳозир чӣ хел гӯед, ҳамон хел раҳ гарда истодам, ҳамон хел дард. Ман пеш аз ҳама раҳмат мегӯям ба ҳамин хели мардҳои бузурге ки дар Тоҷикистон ҳаст, ки моро шифо медиҳад. ҳамин хел одамҳои босавод бо илм ки дигар ҷоҳо нарафта, роҳҳои дур, чӣ қадар хароҷотҳои зиёд бемаъне ки бо шифо намеёбед, не ки дар ҳамин назди худамон дур не даргоҳ. Мана дар диагностика мана корхона бокшудагӣ дар худки ваҳдат ва чашмаба марҳамат бе чӣ хел здани базеб, чӣ хел ва ҳама шароит дар ҳамин ҷа, тамоми шароитҳо қатъи муҳайё карда. Хеле доктори бомилот. Мана мо ҳозир мана бинедтон ки сиҳат саломат боша гаштаисем. Раҳмат мегӯем ба ҳамин хел олимо, ба ҳамин хел духтуро, ба ҳамин хел фарзандои бананги Тоҷикистон. Азу раҳмат ба Бухоро ҳам яке клиентошид роӣ кунен. Ваҳдат да мо ҳама шароитҳоро дорем. Ана корхона калонай, балниса калонай, ҷои хов, хӯрока бо плюс табобат. Ам меёй дам мегирӣ мерай. Плюс бо форатон мошин ташкил мекунем, ина Бухорогиёра ромид тамошо мебарем, норак тамошо мебарем. Бо хизматона дар иҷа мекунем, сайёҳӣ мекунем. Саломат бошед. Раҳмат бораи таваҷҷӯҳтон.